салом одарод мегӯем ба ҳамаи тамошобинони Салом ТВ. барномае ки шумо писанд дидед, барномае ки ба шумо беҳад писанд омад, барномаи як ба як ва имрӯза меҳмонони олиқадри мо, чун аз тарафи рости ман маъмури вализод, сарояндаи хушсадо ва он нафаре ки чун бисёр эҳтиромашон мекунем, ва аз тарафи чапи ман чун мегӯянд сарояндаи хушовоз ва бародаре ки зуд моро хабар мегиранд ва суханҳои некро мегӯянд, Ҷамшед Исмоилов. хуш омадед бародарони гироми қадр ба барномаи як ба як, барномае ки аллакай овозадор шудааст. Оҳиста оҳиста чун мегӯянд ҳаракат кардем ки ба дили мардум ҷӯр шавем бо суханони нек, бо як барномаҳои хуш. ва шуморо хуш омадед мегӯем ба барномаи як ба як ва тамошобиноне ки моро тамошо карда истоданд. ман бо бори сатвоза гуфта метавонам ки он соатҳое ки дар назди оинаи нургул мешаванд бениҳоят аҷиб, бениҳоят хурсандиовар мешаванд. хуш омадед ва барномаи як ба як маҳз барои шумо оғоз менамоем. хуб тамошобинони азиз, як ба як Салом ТВ, як ба як бо ҳар яки шумо мо дар хизмати шумо ҳастем ва ба шумо меҳмонони азиз хуш омадед мегӯям боз як бор дигар. салом ва ба шумо низ салом. марамат, агар ягон суханони пеш аз оғозӣ бошад бигӯед, мо омода ҳастем. салом ба ҳамаи мухлисони телевизиони Салом. телевизиони Салом бисёр як телевизиони аҷоиб аст. хеле барномаҳояш ва барномаҳои консертӣ ки метавонад бисёр ҷолиб аст ва номаш ҳам аз Салом сар оғоз мешавад, бисёр ба мо маъқул аст. ман Фаррухҷон Орматовро табрик мегӯям бо чунин номи зебо, беҳтарин номе ки интихоб карданд барои Салом ТВ ва ҳамаи мухлисони барномаи як ба якро хуш омадед. бале, хуш омадед. кай маъмури вализод хуш омадед. манам шахсан худро ҳамчун яке аз аъзои ҳамин телевизион меҳисобам, зеро ки аз вақти саршавии фаъолият ҳамроҳи ҳами Зафарҷону ҳам Фаррухҷон ҳамроҳ ҳастем ва маъмурако хуш омадед. хуш омадед маъмури вализод, Ҷамшед Исмоилов имрӯза меҳмонони мо. қоидаи барномаи як ба як чунин аст. як ба як маъмурако, як ба як ҷанг намекунем. даврои солҳои 80 як ба як низ боз кастед интизор нест. як ба як калима мегӯед, як ба як меёбам, боз алиш мекунем. дар якум бахши бозӣ ман ба шумо маъмури вализод ака перчатки белагай дастони шуморо маҳкам мекунем, яъне ки бо дастони маҳкам 10 калима ба акои Ҷамшед мегӯед. ба шумо 5 дақиқа вақт дода мешавад. ҳангоме ки Ҷамшед ако наёфтед мегӯед иваз бикун дигараш, лекин ман ба шумо вақтро нишон дода меистам. вақт саросма нашавед, агар ки наёфтед бо диққат гӯш бикунед ба лабҳо. асосан ҳозир маъмурако бо лабҳо мефаҳмонанд. ин якум қисми бозӣ. 10 калима 5 дақиқа дастҳо баста. хуб ҳозир чун мегӯянд дар вақти бинанд ки тамошобинон ин ҳақиқат аст, ягон чизи рӯи пӯшин нест, дар даруни бале дар даруни белага ягон чиз нест. бале баста шуданд ва мо метавонем, медонед, ин тавр мекунем. дидед дар омада анакун ба пӯш дастҳо мезанем. санҷидед ҳеҷ чиз нест. хуб баромад акас девор ба девор наздик. хуб перчатки надеты, мы готовы к бою. як ба як правом углу ринга маъмури вализод, левом углу ринга Ҷамшед Исмоилов. ва пас аз якчанд лаҳза албатта оғоз менамоем барномаи як ба якро. хоҳед шинед, хоҳед рост истед, хоҳед фарқе надорад. муҳим ин аст ки шумо фаҳмед, муҳим аст ки шумо фаҳмонда кунед. хуб набошад, оғоз мекунем.